салом алейкум ба мардими тоҷик. номам меҳроҷ. ман хам тоҷикам, дар тоҷикистон таваллуд шудагӣ, тоҷикистон хеле хондагӣ калон шудагиам. соли 2007 баромадагӣ тоҷикистон дар давлатҳои хориҷа, тарафҳои америка, тарафҳои хеле давлатҳои хориҷа дар европа дагаштагӣ, хондагӣ, кор кардагӣ, дидагӣ, ёд гирифтагиам. як камтарак историяи хуб нақл мекунам. мумкин ки ҳамада майнаи сар шонда буд рояд ки ҳамин история чида фоида дора. як хела пеш, агар хато накунам, як 10 сол қариб пеш дар тоҷикистон як ҳам ҷураи зури бугум, ҷураи хеле хуб буд ки ранги бародари худам буд. аммо кӯдакдор шудак, як 3 сола буд кӯдакаш, азоб медод, сар ва ғаз, чириғ. аморо балниса бурдем. балнисада гуфтанд ки очередное чиям хали, ман ки соз намефаҳмам хали чизора. хаб гуфтам ака бифаҳмем, биброем, историяша бихонем. очередное давление будай. баъд мо гуфтем и айрӯи чӣ пайдо мешавад ки духтур гуфт ки вақте ки мардак занак ҳомиладора, мардак ва аст мекунад ба сарша, чириғ мекунад, ҷанг мекунад, чӣ мекунад, и ҳама айрӯи ҳамон мешавад. ман бовар накардам, барои чӣ ки ман бисёр миллатҳоро дидам, бисёр одамои профессорҳоро дидам, одамои хондагӣ, дипломатикҳоро дидам, қачиён кор кардам. баъд ман ҳамин историяро дар сар гирифтам. ман ҳаминро фаҳмидам, биромадам ки мисол хондам, историяро полни сах хондам ки ҳамин очередное давление ай чӣ мешавад. очередное давление ай ин мешавад. ман ҳамин очередное давлениеро гуфта рафтам пеши як американси духтур буд, профессори калон буд, мусулмон буд. профессори калонда рафтам, гуфтам ки ҳами хеле баъд очередное гуфтам давление ҳами хеле кӯдак да ғалти дагияй, гуфтам азоб метия ва ғаз чи ғаз хабкунӣ намекуна, и айрӯи чия ки баъд мара гуфт бишиҷада. хашиштем суҳбат кардем. гуфт ки тура гуфт историяи кӯдакита ягон кас нақл кардаги астайда. ман гуфтам хай падару модарам гуфтагӣ буданд, чӣ хеле будам, чӣ хеле набудам. гуфт ки дар говора хоб кардагӣ ҳастӣ? ман гуфтам ҳо, не ки уқа хоб кардагӣ нестам, барои чӣ ки раҳмати модари ман хеле сол ба сол таваллуд кардагӣ. мо кӯдаконам бисёре будем. вақте наёфт ки мисол ҷо набуд, гуфти гапо ҷо набуд ки дар говора моро дар як говора ду кӯдака хоб кунам. хай хоб кардагӣ ҳастам, мисол 8 моҳ 9 моҳ, қариби 1 сол. баъд гуфт ки ҳамин ҳар як чизе дар кӯдак касалӣ мешавад, и ҳамаи чиз айрӯи говора. ман гуфтам чӣ хел? ки гуфт ки просто представить кун, кӯдак таваллуд мешавад, полни гӯшти холия, устухони мулоим дора, устухони ҳамқа софте дора ки мулоимай. вақте ки ту дар говора хоб мекунӣ кӯдака, ҳар як куте мезани говорара, мағзи сар мелиқа, меҷима, мелиқа, меҷима, пушти сар пачақ меша, пешонида мебиёяд, мағзи сар медара, мағзи сар хун пайдо мекунад, мағзи сар беҷо мешавад, мағзи сар лоқоқ мешавад, мағзи сар ҷоша гум мекунад, памятша гум мекунад. ман гуфтам, вай гуфт ки мара ту логика, шумо гуфт миллати шумо гуфт логикара намефаҳманд. ман гуфтам ман логикара хушро мефаҳмам, мара бифаҳмон камтарак. ана ба гуфт ки ҳар вақте даму меҷумонӣ кут мезанӣ, ҳам мағзи сар ки лиқид, анаму очередное давление айнаму говора пайдо мешавад. так хулосаи гапи ман чӣ гуфтаниям? ман мисол ҳамин ҳар сол да як бор ду бор тоҷикистон мерам, мебинем кӯдакҳоро сарҳошон ҳам хеле пачақ шидагӣ, ана хеле ай ду параи сар биромадагӣ, ай пушт пачақ шидагӣ, ай ду параи сар биромадагӣ, ранги кастрюл шудагӣ. мо миллати тоҷик
шумо медонед ки ҳамин гораро ки придумат кардагӣ баровардагӣ. бисёр одамо мегӯянд ки и ай давраи пайғамбар буд, ай пуштмон омадагӣ. Не, ира евреё баровардагиянд барои миллати мусулмон, ҳарчанд ки миллати еврей ба саводи, ба ақли, ба донои дар дунё ҳаст, ягон кас чини ин миллат доно нест. мо баровардагиянд гораро ки миллати тоҷики Средняя Азияра ояндаша дар гора бикушанд ки ояндадор нашаванд. ҳамин одамизод чӣ дорад? Як мағзи сар дорад. мағзи сар. мо ҳамамон як мағзи сар дорем. Любой одамизод як мағзи сар дорад. Не ки мо ба дигар роҳ истифода мебарем. барои чӣ ки намефаҳмем ай гора пуштмон омадагӣ. Так, гора метонен амхи алов бизаниша партоен яса. кудака қолаби сар ай даруни модар чӣ хеле ки биромад, ҳамон хел бояд то калон шуданаша биравад. одамизод бо мегӯям як чизи асобини дорад, фақат мағзи сар ай. мағзи сар кор накард, ту ба савод намешавӣ, аз ҷод карда наметонӣ, хонда наметонӣ, ёд гирифта наметонӣ, пешравӣ наметонӣ, майнаи сарат сахранид намекуна ягон чиза. барои чӣ ки барои шата хӯрдагӣ. ай кӯдакӣ дар гора шата хӯрдагӣ. так, ма гапи гуфтанима ки мисол илтимос хоҳиш мекунам ба ҳама миллати тоҷик, мо то чанде кӯдаконмон таваллуд шидесай, калон шидесиянд, ӯ ояндаи моанд. мо бояд ӯро дастгирӣ бикунем, буомӯземшона, бихононемшона, ёд битиҳемшона ки ояндада да ягон кораи ғаш кор накунанд, бихонанд, басавод шаванд. вақте ки дар гора ки хоб накардӣ, вай ҳатман басавод меша, ҳатман мағзи сар ҷош да истодагия, ягон шата хӯрдагӣ нестай, зиндагиш пеш меравад. хоҳиши гапи ма ки илтимос дар гора хоб накунем. ман ҳамин видеора кардестам барои миллати тоҷик, ки миллати тоҷик ояндааш безеб нашавад. ҳар ҷое ки рафте сартон баланд, мағзи сартон шата хӯрдагӣ нест. дар гора озод гап мезанед, буро гап мезанед, гӯнг намешен, наметарсен, эмоционални намешен. вақте ки дар гора хоб кардӣ, эмоционални мешӣ. мағзи сар шата ки хӯрд, эмоционални мешӣ. дигар ягон вақт ба табассум гап зада наметонӣ, дигар ягон вақт эмоция контролировать карда наметонӣ, дигар ягон вақт шӯхира бардошта наметонӣ. ҳар як гапе ки позитивни мебиёд, ро негатив меқапӣ. айрӯи чӣ? айрӯи сар шата хӯрдагӣ. барои чӣ мегӯянд ки одама дар сараш назан? мегӯянд ки сар ҷои опасне ай, дар пашти сар назан. представить кар, логика, логично представить кар, дар сар назан, значит сар ҷои хуб нест. кӯдак ай, ту кӯдака дар гора хоб мекунӣ, ҳар як ти задагӣ представить кун ки чӣ мешавад. ақла ай калон ёд гирифтӣ, кӯдака ти худ представить ки чӣ мешавад дар гора хоб кардӣ. бо плюси и гап мо ҳама саромона хел пачақ шидагӣ, любой прическа кунем намезебамонад. барои чӣ ки сармон пачақ ай. сар дуроза ки хушрӯ ки омад, любой прическа ки мезеба кӯдака. бача калон кишид мезебаша, бачаи хуб мешавад. мисол бачаи чӣ мегӯянд, хеле ҳусндор мешавад. сарша калан бикӯ, сурои кам хушрӯ мешавад. барои чӣ ки сар дар ҷошай, майнаи сар дар ҷошай, устуғони қолаби сар дар ҷошай. так что бародарон, зано, бисёр вақт зано 10 дирам, 1000 сомонӣ, 10,000 сомонӣ расход кун, памперс бихар, кӯдака дар ҷои хоб кун ки мағзи сараш наҷама, дар ҷои мулоим, мағзи сарша дар ҷои мулоим, болишти ҳама хел мулоим мебошад ки устуғони сар беҷо нашавад. ана баъд оянда кӯдак тра даста мегирад, ба саводӣ, ба ақлӣ, ба одамгарӣ даста мегирад. кадом як миллати европеец дар гора хоб кардагӣ, представить кунед. европада ягон хеле гапҳо неста,
United States Amerikada хеле гапо нестан. Ина ма ози хидам дар тарафи Арабистоно, дар Дубайм хеле коро нестан. ма Сауди Арабия рафтам, мисол Макка Мадина рафтам, хеле чизо нестан. Новая Зеландия рафтам, уҷадам хеле нестан. Швейтсария рафтам, уҷадам хеле нестан. ма ҳамун гапи доктора ҳамхе хондум баромадам. 100% гуфтам урусо ку дурӯғ мегӯянд. Кадом як урус нема қадар миллати худмон дар Россия кор мекунад. Бубинен, просто логично фикр кунен, кадом як урус дар гора хоб кардаги. Нигоҳ кунед чӣ кӯдакои баақланд, чӣ басаводанд, мехонанд. ҳамин қаҳак кӯдак шаид 3 сола 4 сола гапи баадаб, гапи калон гап мезананд, гапи одамои бизнесмен гап мезананд, анаморам анамхари рафтор доранд. Гапи калон гап мезананд. мо бояд анамихи гапи калон гап занем. мо набояд ҷанг кунем, мо набояд ваъз кунем ба сари кӯдакомона, набояд эмоция нишон бидем. мобайни акау додарат, мобайни зану шӯ, мобайни падару модарат, мобайни ягон хеши таборат, мобайни любой кас дар ягон ҳодиса гузашт, конфликт гузашт, набояд дар пеши кӯдак ваъз чилих кунӣ, набояд дар пеши кӯдак гап занӣ. мегири одама як комната дар як ҷоя мешинӣ, ба ору мардакона гап мезанӣ, ба ақл насиҳат, ҳама ба қонуну қоидааш. агар ин кор нашид, кӯдак дар пеши кӯдаке гап зади, кӯдак анами роҳ рафтан мегирад. так што бародарони аҳли ислом, говорара ай хотиртон бароирем. И просто худтон як бихонен, фикр кунен, биброен логично. баъд мегӯен ки шумо мисол ман ростам ё ки не. боз як бори дигар меҳроҷ тоҷикистон, салом ба ҳаматон. ин видеоро ай хотиртон набарорен, дар поён подсоединиться кунен, бо мнение худтона биброрен, мада нақл кунен. бошем.